من совет میتونم با زنهای ورزشکار اویلادار شوند که در زندگی سخت پرصبر میشوند بسیار پرطاقت میشوند همین یک سوال عادی در همه جا هست شوهرت نمیزنید اویلادор шудан метавонад ки натиҷаҳои варзиширо камтар кунад. ба суму ба хушругӣ ба салон намебиред. Як дугонаам доштед авротон машқ мекард ёдатон аст дар шаҳр дар зодгоҳатон? Тоха таманно ҷавонон ҷуръат намекарданд барои изҳори муҳаббат кунанд? вай мегӯяд не о не ки вай бузбала буду мегӯям бале бузбала буд. Сари вақт ба хона омадани шавҳар инам не марда бояд одам назорат накунад занҳо. Бонувони азиз, мардҳоро бояд назорат накунед, телефонашонро накобед, мавзунат кисовашонро матон накобед. Худорамати хисрам як рӯз наваруса будам. Хостам занг задам ҳамин ошиқӣ чӣ хел аст. Баъд як васияти хуб дод. گفت دخترم اگر زندگی آرامро хоҳӣ мардро کنترل نکن. نه مرد رو هر گاه زنگ زده خانه درو این چیزا رو نکن یا اینکه در کیسهش چند پول داشتنش رو نداد. مردی اگر خواه خانه در آمدن مهر و محبت زن میفوره به همون زنگ زنی تو میاره یا اینکه همون مردی که اگر خانهش رو مستحکم کنه همون مبلغ رو تنها برای تو میاره. برای همین دو چیزی هست که مرد رو باید کنترل نکنه زنها. دوگانه‌های زیاد داره؟ من بسیارتر کوشش میکنم با یک سخن کوتاه اشک دل. خوب. ما اشک چشم ورزشکاران نداره به اشکی رو گیره. اشک چشم نداره. این اشک دل است. بله. дуруд бинандаои азиз, автогапи навбатиро бо ана ҳамин намунаи мошинҳои бисёр хуби Avatar 11 бароятон пешниҳод мекунем. Ин мошинҳо Avatar 11 ном доранд. 578 қувваи асп ҳастанд ва бо як заряд шумо имкон доред ки 625 километр ҳаракат кунед. вохиянам суръати 100 километрро дар 3.5 то 3.9 сония метавонад ки бигирад. салому алайкум. алейкум ассалом. خوب هستید شما؟ تشکر زیاد. زنده باشید، سلامت باشید. خوب بینندگان عزیز، ما افتگاب رو شروع میکنیم و امیدوار هستم که هم امکانی بسیار خوب دارید که با ظرفیت های ماشین Avatar 11 شناخته شوید و هم از صحبت واقعا چمپیون بانوی ورزشگر و مشهور و شناخته موضوع چوری و بهره‌ور شوید. امیدوارم که همراه ما هستید. خوب بینندگان عزیز، این ماشین ها طوری گفتم Avatar 11 نام دارند و فکر میکنم که یک جویا با موضوع چوری و صحبت بسیار خوبی خواهیم داشت. خوب موضوع حال هواتون چه خیلی است؟ با چه کارا مشغول هستین؟ سلامت باشین. راستی گپ زندگی ای پای یگان پروفسیون نو یا اینکه همه وقت حرکتی ما هر روزه کاری نوی ما یک چیزی نو برای جامعه آوردن. باز یک دخترگر در سایه ورزش جلب کردن. باز یک کاری نکی که خدا در سایه ورزش گذاشتن. خوب ببینین چند وقت پیشتر شما باز یک وظیفه دیگر گرفتین. این چی وظیفه بود؟ نماینده کمیته المپیک شورای آسیا در کمیسیون گندری. این چی وظیفه است و اونجا رسالت شما از چی عبارت است؟ چیکار باید کنید؟ در سالهای اخیر ما نگاه کنیم که جلب مردم، جلب دنیا در زنان زیادتر شده است. ایستاده است. همین کمیسیون یکی از کمیسیون کلانترین است که در مابین 207 دولت 15 نفر اعضای همین کمیسیون میباشند. در بین همون 15 نفر خوشبختانه من یکی از آن شخصیت‌هایی هستم که در کمیسیون کوشش میکنم در همین آسیا در جهان مقام زن رو
ҳам дарсҳои варзишӣ ҳимоя кунем, ҳам барномаҳои байналмилалӣ, ҳам барномаҳои варзиширо зиёдтар кунем. Фарзандо чанд нафар ҳастанд мавзуна ва оё таваҷҷӯҳшон ба варзиш ҳаст? таваҷҷӯҳи аз ман дар ҳама барнома мегӯям, барои ман ин дармади аввал тарбияи фарзанд меистад. кӯшиш мекунем ҳамчун модар тарбияи хубро битем, чӣ хел волидайни мо барои мо тарбияи нек доданд, ҳамин чизро мо барои фарзандои худ дием. фарзандо ҳам мактаб мехонанд, садик мераванд ва кӯшиш мекунам ки он чизе ки интихоб мекунанд дар оянда дастгири касоб бошам. дар соҳаи варзиш барои ва ё машқҳои теквондо, футбол барои писаро профессионалӣ не, барои худашон, барои саломатӣ. Писар, духтар? Духтар, писар. Хуб, офарин. Аксаран ман чанд варзишгари дигарам медонам, ҳамсарошон варзишгаранд. барои чӣ ин мардуми оддӣ ба варзишгарон ҷуръат намекунад изҳори муҳаббат кунад ё чӣ хел? шавҳари шумо ҳам варзишгар аст, не? Бале. Барои ҳамин пурсидам ки дигар намояндаҳои касбу кор ҷуръат намекунанд ба духтарони варзишгар изҳори муҳаббат кунанд чӣ? Ман як чизро мехоҳам гӯям, агар дар зиндагӣ мардҳо хоҳанд зиндагии оромро бинанд, занҳои қавиро, ҳамун қавӣ характер мегӯем, чира мегӯем, ҳавая бинанд, ман совет метавонам бо занҳои варзишгар оиладор шаванд ки дар зиндагӣ сахт пурсабр мешаванд, бисёр пуртоқат мешаванд. ба хотири чӣ? Ба хотири ҳамун татамин ё ринг уҷа ҷои ҳамун номусу нангу ҳамун як ғурури занакӣ аст ки бояд ман ҳимояи ҷинси худро кунам, ҳимояи зан буданамро кунам, ҳимояи ояндама кунам гуфта бисёр номусшон сахт аст. Барои аз зинда ба ҷудоӣ шидан каме аст ки варзишгарҳо ин чиза вай мекунанд. Хуб бубинед, вақте ки келини варзишгар мекунанд, хушдоманҳо ҳамон қадар интизор нестанд ки барошон хӯрокҳои болозад мепазад, чун варзишгар аст. Ҳаст хӯроке ки шумо пухта наметавонед? Умуман ва ягон бор кӯшишам накардем ки бипазем. Бисёр таомҳо ҳастанд. Ман дар ҳаёт ширинӣ напухтам, наметавонам пухта. Ну таомҳо кам метавонам, ин ҷои дурӯғ нест. Аз ман тозагии хона аст, либосу ҳамун сари вақт ба дарс рафтани фарзандам аст. Духтарам ва сари вақт ба хона омадани шавҳар. Инам не, марда не, марда бояд одам назорат накунад занҳо. Хуб бонувони азиз, мардҳоро бояд назорат накунед, телефоношонро накобед, кисовашонам ҳатто накобед. Худораматӣ хисарам як рӯз наварӯсак будам. Хостам занг задам, ҳамин ошиқӣ чӣ хел аст? баъд як васияти хуб дод. Гуфт духтарам агар зиндагии оромро хоҳӣ, мардро контрол накун. Не, мардро ҳар гоҳ занг зада хона даро, ин чизоро накун. Ё ин ки дар кисааш чанд пул доштанашро надон. Марди агар хоҳа хона даромадан, меҳру муҳаббати зан мефура бе ҳамун зангзанӣ ту меёра. Ё ин ки ҳамун марде ки агар хонаашро мустаҳкам куна, ҳамун маблағро танҳо барои ту меёра. барои ҳамин ду чизе ҳаст ки мардро бояд контрол накунад занҳо. ҳақиқи ақидаи ман аст, ин зиндагии ман ҳамин хел аст. Дигаро давай не. Хуб, дар мавриди ғизои варзишгаро биё суҳбат кунем. Ман занҳои варзишгар ягон ғизои алоҳида доранд ё чӣ бояд хӯранд? Чӣ дар таомномаи шумо чӣ ҳаст? Масалан субҳ, шом, нимрӯзӣ? То аз варзиш дур шидани касби ман, варзиши касби ман ҳам рӯза 3 маротиба машқ мекардам, 3 маротиба таом буд. Саму дар мобайни ҳар як вақтҳои иловагӣ ман бояд ин дармади аввал буд хоб рафтани ман. Ва баъд аз ки ман аз варзиши касбӣ дур шидам, барои ман хеле ҳолатҳое мешавад ки хоб карда намешавад. Бисёр вақт дар корхона ҳастем, дер меоем ва хӯрок ин дармади аввал аст, ба хотири баъд аз 14 сол то ҳол вазни ман ҳамун вазн аст. Ман ҳаракат мекунам ки вазнро зиёд накунам, барои саломатии худам машқ мекунам ва таом хӯрдани якуми ман дармади аввал аст. Дуюм ман каме дар кам истифода мекунам. Салат ин дар ҷои ман дар як ҷое места ки ман ҳама вақт истифода мекунам. Салат аз чӣ? Васа хӯриши чӣ? Ҳамин чизе ки сабзавот аст, ҳамин бояд ранги мардум инҷиқ нашавед.
ҳамин сабзавот аз зинда метавонанд истифода бурда ва дар ҳамун салатҳо бо равғаное ки иҷозат ҳаст ҳамун ва ёш истифода мекунӣ. Ман бовар дорам ки чем як торти калонро дар соати 10 шаб хӯрдан хубтараш салат истеъмол кардан. фаҳмо беҳтарин. Хуб, мо агар аз ин мавзӯъ бигзарем, шунидам ки шумо куҷои роҳбари як мактаби варзишӣ ҳам ҳастед. Олӣ кадом мактаби варзишӣ аст? Мактаби ҷумҳуриявӣ намудҳои якҳарба. онҷо роҳбар таъин шудед ба қарибӣ. Бале. ва аз чӣ сар кардед корро? пеш аз ҳама ин соҳаи ман аст, соҳаи варзиши ман буд ки дар он ҷо ҳам бокс аст, теквондо ҳаст, ушу ва дигар намудҳое ҳастанд, муайтай ҳастанд. Дар он ҷо ман танҳо ҳама мураббиёро мешинохтам. Барои ман агар ин интервюро он мураббиёе ки бо ҳамроҳи ман кор мекунанд бинанд, ҳамин габи манда розӣ мешавам. Барои ман медал адми аст. Тарбияи муаллим, донистани технически, тактически, физически, психологически подготовкаи муаллим, донистани ҳамун варзишгар дар кадом пик қарор доштанаш, дар кадом сатҳ қарор доштани организми варзишгар, дар кадом мусобиқа вай метавонад иштирок карда. Хеле намешавад ки якум разряд як варзишгари оддиро ман гирифта чемпионат ҷаҳон равон кунам. Барои ки дар унҷо на танҳо варзиш, унҷо ҳимояи давлат аст, нишон додани давлати миллат аст. бовар кунед бисёр нозикиҳое дорад ки ҳар гоҳе ки сафар мекунам ба писаро ман мегӯям ки фикр кунед ки садҳо ҳазор варзишгарое ҳастанд ки орзуи ҳамира доранд ки дар чемпионати ҷаҳон иштирок кунанд, валекин дар байни ваёй шумо як кас меравед. Барои ҳамун байрақа бардоштан ё ин ки эҳтироми байрақа доштан тарбияи варзишгар пеш аз ҳамаи ҳамин меистад. Агар мо тарбияи хуб дошта бошем, забондонӣ ва баъд аз ӯ варзиш ҳамун мускулу техникии вай аст. дар интернет оли як Саидо, як варзишгар, як мураббӣ аст. доктор Саидо бисёр маслиҳату насиҳат меояд. чӣ қабул мекунед шумо ҳамина тамошо мекунед? Ман хато накунам, моҳи ахир ин Саид Катишинос шудам ва бо Саидо ман ҳам дар толори варзишӣ худам як тӯли 15 дақиқа ҳамсӯҳбат будам. чаро не? ба хотири чӣ? узри зиёд. ози ман як нозикиро мегӯям, толори варзиши инро бинем, баъд мардума бинем варзишро чӣ хел қабул кард. ҷавон писарон на дар сони нашиштагиянд, дар ҳамун ҷоҳое ки ман доштагиянд, каляна дигар ҷоҳо, имрӯз вай мураббӣ ба ҳамун таҷрибае ки дорад варзишгар ҷавонҳоро ҷалб кард. тавонист. бале. хуб, Мадина Қурбонзода, ба фикрам ки муваффақият шадидед тамошо карден ва бисёр саҳнаи аҷоиб буд вақте ки аз майдон давида мерафт, бо падараш оғӯш мегирифт ва ин беҳтарин саҳна буд. Воқеан як бисёр аҷоиб буд. хуб, ва фикр мекунам ки чун мураббии аввали шумо ҳам ки падаратон аст, ҳамин саҳнаро шояд хеле наздик ба худатон қабул кардед, не? Ман як пост кардам ҳамиз вая. Ман як гап мегӯям, рости гап ҳаст варзишгарое ки ба забони рус мегӯянд домашний выездной. ва Мадина дар ҳамун марҳилае ҳаст ки метавонад ҷавона духтари тоҷикро нишон диҳад. ва аллакай медари тилло ба даст овар ин натиҷаи бисёр хуб дар байни ҷавонон. Ман бовар дорам байни занҳо ин натиҷа мешавад. Дисциплинаи бақувват дорад, таҷрибаи дуруст дорад. ва вақте ки дидем ки бо падараш оғӯш мегирифту, падараш қадар хурсанд ва дар як чорабинӣ мо бо падараш ҳам суҳбат доштем. Хуб, шумо фикр мекунам хо нохо дар ёди падаратон ҳастен, зеро ки як ҷо ҳам нақл карда будем ки масалан маҳз кӯшишҳо, талошҳо ва орзуҳои ӯро шумо амалӣ кардед. чӣ хотираҳои ширин оли ба ёдтон меояд аз падартон? кош падари ман ба мисли падари Мадина ҳамун ғолибияти маро медид. лекин ҳамун ҳар гоҳе ки ҳамун историяро ман мебинам чӣ хел медавад оғӯш мекунам, агар бовар кунед накунед ҳамин аз дуруни ман як мавзуна медавид, дар ҳар як ҳолат падарро оғӯш мекард. ин чиз эҳсос буд, ин чизро ман ҳис мекардам. барои ҳамин Мадина пеш аз ҳама ман мегӯям ки вай қаҳрамон ҳаст, ба хотири падар дар палояш ҳаст. падаре ки ин чизро қабул донист, дар палои Мадина бисёр чизҳоро қабул кард.
бале. То ин ҷониб ман бовар дорам чем аз фахр зиёдтар барои Мадина ин стимули аввалин ин падараш ҳастааст, дастгирии падару волидайни ӯ аст. хуб бубинед, дастгирӣ кардан, ҳавасманд кардан бисёр муҳим аст. Масалан, барои Мадина ба фикри шумо беҳтарин тӯҳфа чӣ метавонад бошад, ки ӯра як мотиватсия бидиҳад дар оянда ва медалҳои бештаро ба даст биёрад? ба назари шумо чӣ аст ҳамин тӯҳфаи арзанда барои ҳамин хоҳараки варзишгар? аз ҳамода қиматтарин чиз ном гузоштан аст. ами формаи варзишӣ, пики варзишӣ 4-6 сол аст. аз ин зиёд кам одамое ки такрор мекунанд. барои вай ман як чиз мегӯям, вақти қиматбаҳои варзишиша аз даст накард ва баъд ҳамчун як ҷоизадори бозии олимпӣ барои вай як ами сухани беҳтарин мегӯям, ки худо куна ки дар сафи медали ман сафи бо як медали гап бо пайдо шавад. барои ҳамин бояд стимул бошад, ки барои ман Зебунисо Рустамова буд. ман ҳар гоҳ такрор мекардам, ки бояд ман медал биёрам дар ҳамин баробар не. ман дар зиндагии худамро баробари Зебунисо Рустамова наметавонам шумурда. вай беҳтарин натиҷаҳо дошт. вай натиҷае ки вай дорад мумкин мо 100-солаҳо 1000-солаҳо накунем, ва лекин ман аму медалро такрор кардам. Зебунисоро не. ман медалро, Мадина ҳамин чизро бояд такрор кунад. хуб бубинед мавзуна, шумо ҳам дарс медиҳед, машқ медиҳед, ҳам бо масъулияти дигар ҳам дорем дар кумита. хуб тамрини бачаҳо аз духтарон фарқ дорад? ва чӣ фарқ дорад масалан дар тарбияи варзишгарони духтар? чӣ чиз афзалият дорад? чӣ фарқият инҷо мавҷуд аст? пеш аз ҳама психологически подготовка хело мушкил аст. барои идора кардани тарси ваё, иродаи ваё, таҷрибаи ваё мо мушкилӣ мекашем. барое ки вай зан аст, нозук аст, дарунаш дигар аст. шаклан мо метавонем ба чашму ба қувва нишон додан, не ки даруни зан нозук аст. табиатан ин чизро табиат гуфтааст ки занҳо нозук ҳастанд. барои ҳамин аз ҳисоби физикӣ мо ӯ чизе ки нагрузкае ки дар мардҳо дода метавонем дар занҳо дода наметавонем, ба хотире ки вай наслдиҳанда аст, фарзанд, оила. یعنی شما این چیزا به نظر میگیرید که در آینده او باید زندگی کند، تولد کند، فرزند به دنیا بیارد، یک جوانمرد دیگر خوشبخت کند. خب اگر از این بگذریم، بعضی وقت میشنویم در اینترنت هم بعضی وقت ورزشکاران مینویسند که ما از حساب خودمان به فلان مسابقه رفتیم و اصلا همین با مسابقه‌های بین‌المللی رفتن چه قاعده دارد؟ کدام قسمت خراجات ورزشکار باید خودش پرداخت کند؟ خب من یه چیز رو با قید کنم که در حالتی که تو در دسته منتخب نیستی، در حالتی که تو بهترین ورزشکار نیستی، در حالتی که در توپ دنیا در آمدگی نیستی، کی در تو باوری میکنه مبلغ رو گرفته میتونه. باید یک ورزشکاری باشی که در تاجیکستان خودت بهترین از بهترین رو در وزن خودت باشه. بعد در اونجا جدا میکند فدراسیون، کمیته جوانان، کمیته ملی المپیک، سرپرست، ناحیه، شهر، ولایت، همه این مبلغ جدا میکند برای یک ورزشکار. در حالتی تو بهترین هستی. وقتی که ورزشکاری سوم، چهارم نمره هستی، تو میتونی حسابی خودت رفته. لیاقت خود رو سنجی. خب بیننده عزیز، ما با موضوع ناتچوری و صحبت داریم. جایزه‌داری الیپیادا، چمپیونی آسیا، 3 کرات چمپیونی آسیا و دیرکتوری گنرالی کمیته المپیک کشور ما و همچنین رهبر یکی از مؤسسه‌های خوبی ورزشی که بالاتر گفتن. و یادداشت میشم که افتا هولدینگ بین‌المللی وکتور این گونه ماشین‌ها رو براتون پیشنهاد میکند و ما حالا تست درایو رو یک جای با صحبت با موضوع ناتچوری و با ماشین‌های аватар 11 برگزار کرده استودیم. ماشینی که کاملا هوشمند هستند. این ذهنی اینجا خیلی خیلی تطبیق وسیع دارد. ماشینی که یک پانورامای بسیار جالب دارند. ماشین‌هایی که فکر میکنم که با امکانیت‌های بسیار وسیع با استفاده از این پلتفرم‌های بسیار خوب ماشین‌رانی شما رو واقعاً به یک کیفیت و راحت تبدیل می‌دهند. خب درباره ماشین فکرتون چه خیلی است موضوع؟ یادتون است ماشین اول؟ بله، من از سالن چم سالن رفتم بسیارتر دوست می‌دارم. در ماشین یگان چی خونم، در خاراکتریستیک ماشین خونم، موتورسیکل رو کمتر دوست می‌دارم. این چیزایی که من در حقیقتا زنانی باشم دوست می‌دارم. موتورسیکل های می‌کنید کم کم؟ بله، بله هست. و عموما بعضی‌ها درباره ماشین رانی زن‌ها قدر فکر خوب ندارن. میگن اصلا زن‌ها برای ماشین راندن نیستن.
мошин ронда наметонанд, реаксияшон суст аст, бо чӣ гапҳои дигар мегӯянд? Назартон чӣ аст? занҳо ани лаёқати дар дунё баромадани бокс надоштанд, валекин тавонистанд баромадан. барои ҳамин ман ин гапа ин ҷумларо интизор будам. барои ҳамин бисёре вақт занҳоро мо ба ҳои паст медиҳем, валекин дар байни занҳо бо беҳтарин тракҳо мешаванд ки занҳое ки дар давлати амрико ман дар сайтҳо мебинам чӣ хел дар сайтҳо дидам ки чӣ хел духтарои тоҷики мо камаз меронанд, дар он ҷо бисёр корҳои мардиро мекунанд ва ман бисёр худам ҳам сатҳи ҳамин роҳ мешавам ки занҳо хуб намеронанд, валекин барои ваё бояд мо имконият битем, барои ваё бояд мо биомӯзем. хуб, мошинҳое ки харидед зиёдтар буданд мавзуна ё ки мошинҳое ки тӯҳфа гирифтед бисёртаранд? ман мошин тӯҳфа дар зиндагӣ гирифтагӣ нестам, ман танҳо харидам. Бале, ман фикр кардам ки баъд аз чемпионатҳо шояд ин гуна тӯҳфаҳо буданд, не? не, ман мошин аз дасти ягон кас нагирифтам, валекин ман гуфтаистам такрор ба такрор, ман хело мошинро дӯст медорам. Ман ягуар дорам 2010, ин яке аз дӯстдоштатарин мошини ман буд. Якум мошини ман аз ласети сар шуд, ба дигар имрӯз ҳам мо бе мошин наметавонем. дар дохили мошин як зани варзишгар, мансабдор, масалан вазифаи шумо хеле баланд аст. чӣ ҳатман бояд бошад? як 4 костюм дорам, либосҳои ами дар бисёр ҳолатҳо мешавад, ҷаласаҳо мешаванд, яке ҳамун ҳолатҳода ман танҳо либос нигоҳ медаронам. рости гап макияж намекунам, валекин ягон духӣ ҳаст бо ҳамроҳи ман, шонаи дар мадъавол аст. тамом. баъд дорои абизбаше ки бисёртар аз ҳамин латту коби зиёдтари барвақт ҳамо истифода мекунам танҳо. яъне оли ҳам таъсири ҳамон машқҳову тамринҳову мусобиқаҳо ҳаст дар ҷисми роҳатон? бале. яъне шумо ин дороҳои таскинбахша дардро рафт мекунад истифода мебаред? бале. зарар намекунад ин бисёр? хайр ба хотири ҳамин нома ман гирифтан, ҳамин мавзуна шудан, ҳамин дардо худашани ширин аст. бояд ҳамин дарда ман медидам ки баъд мавзуна мешидам. бубинед, мо дар мавриди мошин суҳбат дорем ва шумо дар мавриди мошин дӯст доштаатон гуфтед ва ба баъзеҳо мешунавем ки ба баъзе духтарон занҳо мошин тӯҳфа мекунанд ва умуман ҳамин мошин тӯҳфа кардан ва тӯҳфаҳои қимати дигар зиндагиро устувор мекунад, муҳаббатро устувор мекунад ё не? аз дӯстдоштаатгирӣ бале, аз бегона чизи кас вай як рӯз не як рӯз саволу ҷавоби худашро дорад. ман ҳаминро фикр мекунам. хуб, агар ба варзиш баргардем, оли бисёриҳо дар мавриди маблағ суҳбат мекунанд ва барои тайёр кардани як варзишгар дар як моҳ, варзишгаре ки аз он натиҷаҳои хуба интизор мешавем дар чемпионатҳои калон, дар мусобиқаҳои калон, чӣ қадар маблағ дар кор мешавад бо пули миллии мо? агар ман солҳои пеша бигӯям, хело кам вай буд, валекин имрӯз Кумитаи Миллии Олимпӣ барномаҳои дастгирии варзишгарон дорад ки ман дар бораи занҳо мегӯям, аз $1200 мо стипендия не, ин кӯмакпулии варзишгарон аст. дар инҷа Кумитаи ҷавонон аст, федератсия маоши алоҳидаи худша дорад. боз такрор кардам, ноҳия, шаҳр, ҳукумати шаҳр, ҷаноби олӣ агар дар чемпионати Осиё ҷоизадор то чемпион мешавад 25000 сомон, дар чемпионати ҷаҳон то 250000, дар бозии олимпӣ то 300-400,000, дар азиатии игр, бозиҳои осиёгӣ ҳамин маблағ. як варзишгар метавонад аз ҳама чорабиниҳо беғайр аз ин маблағ гирад. ғайр аз ин боз ман такрор кунам ки барои ҳар як варзишгар шартномаи сеҷониба ҳаст аз тарафи Кумитаи ҷавонон, Кумитаи Миллии Олимпӣ, федератсия. барои ва ё маош, фармакология, витаминизатсия, бисёр чизое ки барои варзишгар ва мешавад. но ман фикр мекунам $3-4,000 барои варзишгари ки ҳамарӯза дар рейтинги ҷаҳонӣ ҳаст, имрӯзаи мо хати бас аст. хуб, рост аст ки оиладор шудан метавонад ки натиҷаҳои варзиширо камтар кунад, коҳиш бидиҳад ва ба ин таъсир бирасонад, рост аст? не. не хеле зиёдтар мекунад натиҷаро. оиладор шудан барои чӣ масалан дар баъзе мусобиқаҳо аслан ба варзишгарон иҷозат намедиҳанд ки ҳамсарошона бо барнама бошад? дар ҳолате ки пеш аз оила барпо кардан як фикри худи танҳо аст.
ба хотири натиҷаи баланд кардан, ояндаи фарзанд, ояндаи оилаи солима кардан, ту ду қувваи газ зиёд пайдо мекунӣ, ки натиҷаи хуб тии, ки зиндагӣ бо хубтар шава барои хонае ки тира мунтазир аст. Боз баъд аз ин энергия дигар мешавад. хуб мавзуна барои як уман киро мешавад мураббии хуб гуфт? Шумо дар самти мураббигӣ ҳам таҷрибаи хуб доред чандин сол. Дар кадом намуд? масалан дар намуде ки шумо машқ мекунед, уман мураббии хуб киро мешавад гуфт? мо дар бораи Саидо гуфтем ва дар бораи Фаридун аст як мураббии дигар ки бо чӯб мезанад шогирдоша, онам тамошо кардед ба фикра не? На, дидагӣ на. хуб уман мураббии хуб киро мешавад гуфт? Ки мураббии хуб аст? Ман баҳо ба ном наметиҳам, валекин касоне ки варзишгароро дар бозиҳои олимпӣ тайёр кардааст, иштирок кардан, ҳамаи ҳамун мураббиҳо барои як эҳтироми баланди мураббигӣ расиданд. Шамсиев Мирзо Каримович, Бобоҷон, хато накунам, Акай Алиш мегӯем, тренери Бултаев, боз ҳаст дигар мураббиҳои зудо, дигарое ки ман ба ном биё нагӯям, аммо мураббиҳое ки шогирдошон дар бозии олимпӣ иштирок кардаанд. хуб шумо оли бо наврасон кор мекунед, мактаби варзишӣ, наврасони хеле зиёд аст. Наврасони Калонсолон. бубинед ҷангҳои байни мактаббачаҳоро шумо ҳам мебинед, наврасон ҷанг мекунанд. Ино аслан онҳое ҳастанд ки шояд ба толорҳои варзишӣ намераванд, намедонам. уман назари шумо чӣ хел аст? Чӣ хел мешавад ки насли навраса ба толорҳои варзишӣ биёрем? Чӣ хел, бо кадом роҳ? Саидо дар вақтҳои мо чӣ хубӣ дошт? барои мо дар як рӯз ҳам вақт зиёд дар назарамон метофт, ки ҳозир вақт кам шудааст, кӯтоҳ шудааст, успед намекунем аз ҳисоби корхона. дар ӯ вақт барои ҳар як писарбача дар мадди аввал баъд аз дарс ин зал рафтан буд. агар зал намерафтӣ, калонтар ҷангд мекард, аммо ҳамсоя ҷангд мекард. мегуфт чӣ ба ту зал намераи дар берун гаштесай? бо мегирифтан зал мебурданд, гӯштин, бокс, теквондо чизе буд, ҳамин зал мерафтӣ ҷои нафас почабонӣ набуд. барои ӯ вақт ҳамин чиза калонтарои мо дароварданд. дар ҳолате ки мо бо ҳам калонтарон волидайн кор мекунем, ман бовар дорам агар мо кати занҳо кор кунем, вақти зан дар соҳаи варзиш даромад, шавҳараш машқ мекунад, вақти шавҳар кор машқ кард, фарзандора мекаша мебарад. хуб дар роҳ кӯчаҳо шумо мегардед, мардум шуморо мешиносанд, вақте наздик меоянд, меҳрубонӣ мекунанд, салом алейк мекунанд, уман чӣ мепурсанд аз шумо? кадом паҳлӯи зиндагии шумо барои мардуми оддӣ ҷолиб аст? мегӯянд иқҳаки ку. аммо бисёр ҷода мегӯм ман духтари амакишум бо бовар мекунанд. мегӯянд мавзуна нестам? бале, мегӯм мавзуна нестам. вай мегӯянд не ки вай бузбала буду. мегӯм бале бузбала буд. ва бисёртар дар оилаи шавҳарта намезанӣ? Не, намезанам мегӯм. ҳамин як саволи оддӣ дар ҳама ҷо ҳаст ки шавҳарта. чаро барои мардум бисёр ҷолиб аст ки ҳамин шахсиятҳои шинохта мисли шумо чӣ зиндагӣ доранд, бо кӣ оила доранд? масалан онам як нафарои бисёр оддӣ аст, аммо мардум бовар намекунад, фикр мекунад ки зиндагии онҳо ким чӣ хел дигар хел аст. махсусан зиндагии шумо ки ман варзишгар ҳастем. хеле ба ё хиёл мекунанд. бисёртар чиз ҷолиб аст, ҳамун инсонони тан доданд ки мо ани одами оддӣ будем ва ёда ҷолиб мешаванд чӣ хел мо тавонистем ва ё не, чӣ хел мо зиндагӣ мекунем. баъд аз ҳамин чизо расидан, ҳамун бойгариву неъмату ному дигар чиз пес аз ҳама худованди азиз ҳамин чизоро мора назар карда, мо намун назар карда шудем ки дар дунё байни ҳазорон тонистем ҳаминҷа медал гирифта да. ва ё мехоҳам пурсам ки ҳамин чӣ ба отаи тира ҳамунҷа бурд, чӣ ба падари тира дилаш насӯхт? хай ман гуфтам ози ту роҳат кардесай ку савола додесай, чӣ ба ту намехоҳӣ фарзанди ту ҳамин чизда бираса? хуб мавзунам дар шоу-бизнес миёни сарояндаҳо, миёни масалан ҳунармандон рақобат бисёр ҷиддӣ аст. онҷо якдигаришона камкам бад мебинанд, якдигаришона дидан намехоҳанд. ин гуна ҳолатҳо ҳам ҳаст. хай дар ҳама соҳа ҳаст рақобати солим ва ғайрисолим. умуман дар миёни варзишгарон, махсусан бонувони варзишгар ҳамин гуна рақобатҳо ҳаст? На. касе-касеро масалан бахилӣ кунад, касе-касеро масалан имкон надиҳад ки муваффақ шавад? инҷа майдони паҳлавонӣ аст. ба суму ба хушругию ба салом намебурӣ.
дар оҷа қувваи илоҳӣ аст, ҳамун техникаву тактикаву ҳамун чизи баҳои таст. Саймумин раим такрор нашуд. беҳтарино мебароям, не ки саймумин нест. ҳамин хел аст, агар ман хато накунам. Барои ҳамин байни мо танҳо рақобати варзишӣ аст. Мехоҳем ки мо медал гирем, мо мехоҳем иштирок кунем, мо мехоҳем парчама бардорем. ҳастанд падароне ки духтарошона меоранд мегӯянд мавзуна инами духтари ман шогирди худам. ҳар рӯз занг мезананд, менависонанд, бо ман ҳама вақт мегӯянд ки мехоҳем ранги шумо шавад. Лекин ҳар як сухани ман мегӯям ман аз худ зиёдтар мекунам барои падарони ва ё. Барое ки дар шароити хуб овардан ёра. бале, шумо шароити худатонро бо ино муқоиса мекунед, фарқ аз замин то осмон аст? Зиёди бад. Як дугонаам доштед амротон машқ мекард, ёдатон аст дар шаҳр, дар зодгоҳатон? Бале. Оиладор шуд баъд ҳамон дугонатон? Тоха таманно оиладор нашуд? пасбдавон шуда кун. Баъд як дугонае ки амротон масалан машқ мекард ва дар баъзе суҳбатотон ҳам гуфта будед ки аслан ҳеҷ намехост ки оиладор шавад ва ҳеҷ ки ба қавле ё ҷавонон ҷуръат намекарданд барояш изҳори муҳаббат кунанд. ҳамун таманнои дӯстам аст. На, оиладор нашудааст, барое ки таваллуди 84 аст таваллудаш. дугонаҳои зиёд доред? Доштам ва солҳои 5 солаи ахир надорам. Аслан дугона надорем. Баъд як ҳолати хоҳиши ғайбат кардан пайдо шавад, чӣ кор мекунед? ғайбат дар ман нест. Ман ҳамин қадar мегӯям ки ман мишокро мезанам, ҳама чизро мебарораму кӯшиш мекунам ки чизра дар хислати ҳамун мардонае ки ман дорам дар ҳамун иҷозат натиҳам. ва ин чӣ хел аст ба назаратон? Гуфтед ки хислати мардона дорем. Аслан баъзеҳо мегӯянд ки зан бояд бисёр зан бошад, нозук бошад. ман барои шавҳарам нозукм, ман дар кор нест дигарро дар нозукӣ ман нишон додам. ҳаст ягон орзуе ки то имрӯз амалӣ накардед, нашуд амалӣ? барои ман ҳар рӯз орзуай. ман беорзу одаме ҳастам ки беорзу зиндагӣ намекунам. Беҳавас зиндагӣ намекунам. барои масалан чанд муддати охир чӣ орзу доред? рости гап нақшаи ки ози ман гузоштам бисёр ҳастанд. кадомша бугум? аз ҳама беҳтаринаш кадом аст ки бисёр мехоҳед ки аввалтар ҳамин орзуятон амалӣ шавад? орзуи доштани мошини аватр 11 шояд доред? дар чиз нест, дар мол нест. Дар чизи мол нест. Китобе ки ман нависондаесам дар саргузашти зиндагии ман аст. Хуб. ҳамин чиз солҳои наздик бояд барояд. Ман мехоҳам ки ҳамун чизе ки ман мехоҳам ба мардум диҳам, мардум ҳамуро тавонанд қабул карда. ва он китобатон дар бораи тарҷумаи ҳоли худатон, дар бораи роҳи тай кардаатон чиз чӣ ном дорад китобатон? Номаш маълум аст аллакай? Не, ози номаш маълум нест. Ман бисёртар кӯшиш мекунам ба як сухани кӯтоҳ ашки дил. Хуб. мо ашки чашм варзишгарон надорем, бе ачкиёра гирам. Ашки чашм надорем. ин ашки дил аст. Бале. хуб, ман дар як ҷо хонда будам ки шумо гуфтед ки ҳамон рӯзи охирини дидор падаратон ин рӯи достони шумо буд ин ҳодиса, дуруст гуфтед? Дуруст буд, ҳамин тавр буд? Бале. ва олиам бояд меоред ҳамин ҳолатро? рости гап бале, инами каме пеш аз бо шумо вохӯрдан дар дарини як китобе ки китоби президент суратура чӣ хел шудааст, ки бунда бошад падаро. ду сурати падара дидам ва якчиша сурат гирифтам. дар китоб буд? дар даруни китоб буд. ман хело мекуфтам ҳамун суратора биёбам дастрас кунам, валекин вақте ки ёфтам ҳамин сурат. Хуб, падаратон? Бале. Чанд сола аст инҷо? падар 43 сола аз дунё гузашт. Намедонам чанд солагиш аст. ин суратора аз даруни китоби ҳамун вай ёфтам. бор мекунанд ҳамин сахт эҳсосот баланд шуд. ва ман фикр мекунам ки тавре ки шумо гапи бисёр аҷоиб ҳам гуфтед ки бисёр мехостед ки ҳамин қаҳрамониҳои шуморо, муваффақияти шуморо ӯ бубинад, вале эҳсос мекунам ки шумо тавонистед ки бо муваффақият ва дастоварди худатон номи ӯро ҷовидона кунед. яъне вақте ки шумо бо самимият дар борааш суҳбат мекунед, ин арзи сипосу меҳрубонии шумо аст. яъне шумо аллакай
қадршиносӣ аз падаратон кардем ки воқеан ӯ дар мавзӯъ нашудани шумо саҳм дошт, нақш дошт. Ва кадоме аз фарзандон номи ӯро дорад ё не? бале, писарам. Писаратон. Шумо ҳис накардед? фамилияи вайро дорад. Ном ному насабашро додам. ба писаратон. бале. беҳтарин қадршиносӣ аст ва фикр мекунам ки ин бисёр ҷолибам ҳаст. хуб, бинандаи азиз, мо ба ҳамон нуқтае ки мавзӯъро аз ин нуқта гирифтем, ба ҳамон нуқта наздик шудем ва умедворам ки як суҳбати бисёр ҷолиб ҳам доштем. хуб, ёдрас мешавам ки сарпарасти барномаи мо аст автохолдинги байналмилалии Vector. имкон доред ки мошинҳои гуногун, тамғои гуногун, аз он ҷумла хуб Avatar 11-ро, ана ин мошине ки мо имрӯз тест-драйв кардем ва фикр мекунам ки барои мавзӯъ нам бисёр писанд омад ин мошинҳоро шумо харидорӣ кунед. чӣ хел мошин? гашти мошин, рафти мошин? беҳтарин. беҳтарин. ман розӣ ҳастам ба дунё пеш рафтеса, ба ин чизо бояд мо тантем. аксарияти мансабдорон, аксарияти вазифадорон дар курсии қафо мешинанд. курсии қафош бисёр ҷолиб аст ин мошина. аммо шумо дар пеш, аммо мошини хизматитон дар курсии қафо мешинед дар пеш? ман хизмати мошин надорам. надоред мошина? не, бор дорам оянда. худам ҳозира дар сари чамбараки рул мешинем. беҳтарин. мешиносанд нозирони роҳ? бисёр. ман даст мебардорам ба меҳрубонии мардуми мо. ба меҳрубонӣ. яъне бо ин ҷумла гуфтанӣ ҳастед ки хеле шуд ки шумо ҳуҷҷати ронандагиро ба нозириро нишон надодед. соф нишон дода гирифтам. дар 35 соли ҳаётам нишон надодам. хуб, бинандаи азиз, ина шумо ҳамчун муҳаббати мардум қабул кунед, инро ҳамчун талошҳои мавзӯъначориева қабул кунед. барои расидан ба ин сатҳ, барои муваффақ шудан, барои комёб шудан бояд ки шабонарӯзӣ аз толори варзишӣ набаромад. онҷо машқ кард, тамрин кард, арақи ҷабин рехт ва ашки дил рехт, тавре ки мавзӯъна худашон гуфтанд. хуб, мавзӯъна мо аз суҳбатон бисёр миннатдорем ва агар кадом як паёму таманно барои хоҳаракҳои варзишгари мо ки мехоҳанд мисли шумо бошанд, барои падарони онҳо агар дошта бошед, марамад. саломат бошен. мо варзишгаро амавақт як вай мегӯям, ман дар ҳама суҳбатҳом як сухан дорам. агар зан солим бошад, ҷомеа солим аст. барои мо варзишгари касбӣ шудани ҳар як зан муҳим нест. барои мо солими ҷомеа аст. ба варзиш машғул шаванд. ҳамин имрӯз шодии модаре ки ман дорад ки фарзандаш ҷоизадори бозии олимпӣ шид, фарзандаш барои ҳазор духтарон ибрат шид. ман бовар дорам ки ҳамин орзуи модари мара ҳар як модар бинад. бале, бале. барои ватан ҳама қачиз мехоҳам. муваффақият, барор ва саодатро мо ҳам барои шумо орзу дорем. хуб, бинандаи азиз, ин нашр бо дастгирии автохолдинги байналмилалии Vector пешниҳод шуд. барои шумо хушбахтиву комёбиву саодатро орзу дорем. то барномаҳои дигар. саломат бошед.